ассалому алайкум ёро дӯстон, муҳтарам ҳаводорои канал ва хусусан мардуме ки мехоҳанд сохтмон пӯшанд. Тахтҳои аз дарахти аръараи масҷидҳои кӯҳӣ, ина ҳамин размероша гуфтааст. Ина длина аз 2 то 4 метр аст, баландиаш 3 сантиметр, бараш аз 10 сантиметр то 40 сантиметр. 8 куба тахта будааст. Ҳаминҷа 2100 сомон мегӯяд кубаша. Ҳамин рақами телефон дидад поён ба 92610 ҳамин рақам занг мезанед барои оғалпӯшӣ, намедонам, ё барои ягон хел сохтмон. хулоса ҳамин тахтаҳоро илтимос кардем як реклама кунед. ҳар бор реклама мекунем, харидорашон дар раҳ харидорӣ менамон. Ба бори дигар як бор фурӯшат кунед. ҳамин дар бародара аз масҷиди кӯҳӣ тахта меовардааст. занг занеду бо мумкин нарху наво кунед, арзонтар гардад ҳамин чӯбу тахтаҳоро дӯстон. ҳа гапи бисёр намекунем. хулоса ҳамин тахта даст. баъзеҳо мегӯянд ки барои алоб мешавад, барои ин мешавад. ҳака аз мо гуфтан буд, як гуфтем. агар маъқултон бошад дигар занг занед. дар ин рақаме ки поён аст ки бо ранги зард занг занед, иншоалло бибинед ки як сохтмони хуб мешад, ё оғал мешад, каҳдом мешад, намедонам ё пол ягон чӣ мешад. хай худтон менед дар куҷо истифодаш баред. дӯстон воқеъ сарбаланду хонаобод бошед. илем манзилотон ҳамеша обод бошад, дар хунатон тӯи сур бошад. дӯстон дар канал низ обуна шуданро фаромӯш намекунем. дӯстон воқеъ сарбаланду хонаобод бошед.